وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين، وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين نظره نظره. Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр, шодӣ бошад. Иншалло, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. Чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфта будем, ки холодец мекунам, ин хеле гӯшта майда карда реза кардам, бегаҳӣ ҷӯшонда будам. Чеснока майда карда реза кардам, дар ҳамон ой ки гӯшто ҷӯшида буд, ами холодеца тайёр мекунам. Инами хеле камтарак ҷӯшид, гирифта мебардорумшона. Баъд ки хунук шидан камтарак, холодильникда мемонам. Иҷа беҳад видео хираи баъд омадагиай. Рости, биби Ҳанифа хушрӯ хона рафт шав. Ҳамин саати 4-да, баъд 4:30-да бедор шудем, кафои ҳами холодецкунӣ шидем. Баъди холодецора тайёр кардам, бо золаи самбуса гирифтам, начинкоша тайёр кардам, барои худмон отдельно, барои кӯдакҳо отдельно. Се золаи самбуса гирифта будам, майдача майдача. Дуташа равған карда, бигем, печондум, ахиронуш мондагия. Иштавам, хеле равған кардам, полный равғани гова, ягон намуди дигар равған, бигем, ма добавка накардам. Беҳад мерезона, ки хушрӯ меояд ба равғани гов. Ним хеле ҳамаша буридум. Чӣ хеле ки гуфтам, кӯдакода ма отдельно кардам самбусао, худ монда отдельно. Кӯдакон намехӯранд ами самбусаи гӯштӣ кардам. Ягон вақт полный самбусарам хеле мешкоянд, мегиранд. Барои ҳамон начинкаи ӯро вай кардам, картошкаву пиёз, ҳамаша хеле тайёр кардагӣ. Мана танур мек. Инам хеле, дӯстони азиз, то охири навора бо мо бошед, моро ҳамроҳӣ кунед. Раҳмат барои дастгириётон, барои суханҳои нектон, барои дуоҳои нектон. Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. Бигем, саати 4:30-да хеста, қафоянами пухтупаз шидем. Биби Ҳанифа гӯшаш дар кард, ами хушрӯ хона рафт. Бо ами рӯзи выходной кӯдакҳо буд, рӯзи якшанбе. Вообще, бигем, кӯдакҳоро намемонад, ки хов раванд. Дар замин ки хов ҳастай, мера, рӯҳои иша мекана, рӯҳои уша мекана. Ҳозир говрара ба калан нагирифтеста, на рӯз, на шаб, фақат ои заминдай. Каравотша насиб шаварам бекор шаванд, соз мекунанд. Баъд дар каравоткаи худаш хоб мера. Иҷа кӯдакҳоро хел шаш донашам хел печондам, дигароша дигар хел печондам. Самбусаи кӯдакҳоро, самбусаи картошкагӣ, гуфтам, муқа ваям намепаза, дери баъдам намепаза, ами ним соата, 25-30 минута дарав мепаза картошкаву пиёз. Инам хеле, дӯстони азиз, то охири навора бо мо бошед. Дар давоми ҳамин навор бо мехоҳам, ки комментариҳои шумода ҷавоб гардонам. Якчанд комментария ай ами рӯи хонаву дар нависта будам, бо ай анами пули Ютуб чанд сум мегирен. Ҳамиёда мехоҳам дар ахири навор ҷавоб гардонам. Дар рӯи самбусаҳо бошанд, хел тухмшакидима, кунҷидози мечашумшон, дар духовкаи майдаакӣ мемонам. Ӯ листи калонам дар духовкаи калонӣ мондагиам. Хел 180 градусда мемонам, 25-30 минута тайёр мешавад. وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين، وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي. Инам хеле ҳамаҳакаш бигем, ки то соати 8-та тайёр шид. Бо ма Биби Ҳанифада отдельно шӯрбоча андохтум. Беҳад шӯрбора нағз мебина. Ирам динанги кӯдакай каша мепазм баши. Кашаю хеле ширдораву камтар ширинтарака вообще намехӯра. Фақат шӯрбо боша и кӯдакдан хеле нун, камтарак нун реза мекунам, хушрӯак мехӯра. Мехоҳам дар якум комментарие, ки бисёр мешид дар влогҳои пешина, ки ай Ютуб шумо чанд қа кор мекунед ҳар моҳе, дар ҳамин ҷавоб гардонам. Ай Ютуб ман, дӯстони азиз, дар 2 моҳ, ай ҳамин моҳи март, апрелам хеле бигем, ки пул кор кунида дуромадагӣ ай канали ман, фақат дар 2 моҳ ман 9000 гирифтам. Фақат 2 моҳа мегирам то ҳами ҳозира. Фақат дар 2 моҳ 9000, дар 2 моҳ 9000, анамиқа сум гирифта. То 100 доллар нашава, мо снимать карда наметонем. Бигем, ки дар як моҳ 50 доллар, 60 доллар, 65 доллар, анами хеле кор мекард канали мо. Баъд дуюм комментария бисёр мешид, ки ҳами баъди квартира омадан шумо дар Тоҷикистон хонаву дар надорем, ки мисол ин қадар сари сол дар Москва гаштем. Бисёр мепурсанд, ки чанд сол шуда Москва. Мегӯм, ки қариб 6 сол шудааста. Баъд мепурсиданд, ки чӣ ба ки Тоҷикистон намерен, хонаву дар мақсад надорем, ки дар ҳаминҷа мегардем. Шукронаи Худо, мо хонаву дар дорем. Нами хонаву даре ки дидесте, андохтагием. Ҳозир бигем, ремонти нопурраҳай. Ремонташ ҳами ду хонаша дурбадур ремонт кардагиам. Ҳозир мондагиш истодагиай, барое ки мо ами тобистони раҳакӣ будем, дуташам хеле ремонт кардем дурбадурум, бигем, калидор шикати ремонт кардан, штукатур карда мондагиам, дар треза часпонда мондаги. Хонаву дара гуфтем, хай, ду хонаам ремонта, мисол калидор дорум, устода боша, кайсинглум, бигем, авқот карда меоварда. Ҳамора гуфтем, ки хай, ғамшон натем, ҳамин ду хона ремонтай. Худам ки рафтум, мисол, як ов авқот мекунам барои устоҳо, устоҳо кор мекунанд. Худованд розӣ ки набудай, мо рафта натонистем, бо мактаби кӯдакҳо сар шид. Насиб, имсол раҳакем дар ҳамин 3 моҳа. Ҷавоби кӯдакҳо намедонам, ки мумкин бо савол шавад, ки чӣ ба дар иҷа хонаву дар кардем дар як дашти биёбон. Ростӣ, мо дар районам хона дорем, шукронаи Худо. Иҷада фақат мо выходной кӯдакҳода ният дорем биёем, рӯзҳои шанбе, якшанбе. Дигар рӯзо, бигем, ки ай душанбе сар шида то рӯзи ҷумъаара дар хонаҳомон бестем, кӯдакҳо дар ҷои оводӣ хонанд. Иҷада, мисол, барои молу ҳол кардан, барои мирғу чирх кардан беҳад ҷош хубай, баландидай, ҳамсояҳо наздик нестанд, бигем, ки ҳамсояҳоро мушай наметиҳанд. Мирғу чирх кунӣ, бо хай заминиш калон, ҷош беҳад хушрӯай. Иҷа боша ошхонаю кухняи баня. Дарахтҳои писта бисёр дорад, пистаҳо мебанда ҳар соле. Баъд мурути кӯҳӣ дора, алмуруд мегӯянд, дулона дора, ҳавлида ту дора, хай чанд намуд дарахтҳо дора, ҳашт рад ангур дора, ангурҳоям хушрӯ мебанда. Стойка надоштан, стойка кардан ангурода. Насиб бошад, дар оянда бирем. Чӣ хеле ки гуфтум, кӯдакҳо дар мактаби район мехонану ҳамин рӯзҳои выходной иҷа меоем. Инам хел, дӯстони азиз, намедонам, ки хай, кӯдакҳом дар иҷа омӯхта шуда, ки дар оҷа метавонанд, наметавонанд, сабр мекарда бошанд, намекунанд, намедонем. Ҳозирам кӯдакҳо гоҳе раҳакӣ мекунанд, гоҳе раҳакӣ намекунанд. И дурунои нами баняю ошхонаҳо, иҷа кухня мешавад. Иҷа бошад, даруни хонаҳай. Даруни хонаро бигем, хеле саршавии штукатуркунишонай. Рости, ман обоя нағз намебинам. Дар оянда обои карданиам нестам. Штукатури холис созай барои ами хонаи кӯдакдор, боя маърака мекунӣ, танои девол ҷазир мешавад. Чӣ хеле ки гуфтем, ҳамин ду хонара ремонт кардагиан, кати коридор, дару тиреза ҳамаша часпонда тайёр кардагиан. Ду хонаи дига ай ду тарафа мондагиай, ози ӯра ремонт кардагӣ нестем. Насиб, худмон бирем. Рости, ман хонаҳома вообще дидагӣ набудам. Хонаҳо дар андохтагӣ будану вай ремонт карданшонда, баъд анами хел кам кам съёмка карда рӯй кардан, баъд дидем, бигем. И хел, бигем, ами имо кати занг мезананд, хушрӯ намебинӣ. Баъд ами хел кам камак съёмка карда рӯй кардан, ки бо мо хушрӯ бинем. Хулосаи гап, дӯстони азиз, ҳозир, бигем, пули Ютуб, чӣ хеле ки гуфтум, ман анами қадар кор кардам, 3 моҳ, 4 моҳе гирифтам, фақат 2 моҳа 9000, 2 моҳа 9000. Бисёре мегӯянд, чӣ ба кам кор мекунӣ? Мисол, зависит аз странаҳо мебара. Ҳами кадом давлате бисёртар тамошо кунад, ҳамун чи давлат, бигем, ки сумуд хушрӯ мегзара: Америка, Россия, Қазоқистон. Бисёр подписчикҳо Тоҷикистон бисёр тамошо мекунанд, баъд Россия, Германия ками кам, Қазоқистон хеле тамошо мекунанд. Инам хеле. Он тараф боша, оғломонад. И саршавӣ, бигем, ки баҳораи нав алаф буромадестай, маълумае, ки бодомо нав гул кардестанд. И пеши ҳавлиай, анами пеши ҳавлӣ, бигем, пеши айвон мегӯянд, ҳамин хел тагиш полный ами рости хона кати подвал партофтагиай, 12 метр подвалай, паҳмиш 2,5 боша, ҳамин хелай подвали калони хушрӯ. Чӣ хеле ки дидестен, инҷа ҳамаш пасту баланд буд, ҳамаша ҳамин хел трактор оварда ҳавор кардан. Инами хел хоку лои ҳама тарафта канда партофтагиянд. И пешои ҳавлӣ, бигем, ки заминаи ранги адирайда, ҳам хел заминода гандум коридагиянд. Ин тарафи подвалай. Подвала ҳамун вақте ки сохта будан, хел снимать карда роҳӣ кардагиям. Хел усу боша кор кардистанд, қафои хонаро ҳавор кардистанд. Хел бо одам зиндагӣ кард, бо овоз чида рафтан мегирад. Мисол, ҳами хонаи беодам чӣ хеле охир зиндагӣ ки накунӣ, ҳама ҳами вай меша, якҷоя меша, мисол, беспорядка. Ха, дар оянда бо, дӯстони азиз, рафтем, дар насибмон боша, бирем, бо снимать карда шумода нишон медиҳем. Инами ҷое ки диден, ай тирезаҳои ису, иҷада ҳозир бетон рехтагиам, баъди ҳавор кардану баъди ремонт, ами хонаро ремонт кардан. Ҳозир пушти хонаро полный ҳавори хушрӯ кардагиам. Бетони, намедонам, 40 тони як боша, 50 тони як андохтагиам барои ов. Иҷа, бигем, ягон намуд огородкорӣ карда намешавад, беғарз ай картошка, хай, ами пиёзу гашничу укроп, дигар ягон намуд огородкорӣ карда намешавад. Фақат тарбузу салчаи инами вай кӯҳӣ мекоранд ку, ҳами хеле бикорӣ, ҳам хеле мешавад. На, худ мекорӣ, хеле хел чиё мекорӣ, мешавад. Хай, худо ба шукр, ки мисол қассоле ки дар ҳаминҷа кор кардем, суму сангмона беҳуда расход кардагӣ нестем, сарпаноҳ дорем. Тоҷикистонам ки рафтем, хонаву дари худмон ҳаста тайёр. Чӣ хеле ки гуфтем, ини қафои ошхона катианам хеле баландиай деволай, боло-болои ҳами полный писта коридагианд. Пистаҳо ҳамаш мебанданд. Мисол, аки хеле пистаҳое ки, бигем, калон калони вай нестана. Хай, ай ҳамаш, бигем, ки ҷамъ кунӣ, ҳами 2 кило, 1 кило мебурояд. Хеле писта кам кам ҳамаш мебанданд. Ҳозир бо писта коридагианд, пистаҳо майда майдаанд, ҳамаша, бигем, ки ҳамаша, бигем, хисрм коридагианд. Худованд раҳмату мағфиратшон кунад, ахиратшон обод бошад. Чанд қадар меҳнат кардагиам, бигем, дар анамин ҳавлии мо, хонаву дари мо. Ҳазор раҳмати калон, дӯстони азиз, ба ҳар яки шумо барои дастгириётон, барои суханҳои нектон. Бо хай, ягон комментария боша, бо кам кам ҷавоб мегардонем. Бисёр комментариҳо буд ай бораи анами пули ютубу хонаву дар мепурсиданд. Хостум, ки дар ҳамиҷа шумода ҷавоб гардонам ба кам камак ҳами хонаву даре, бигем, ки ремонти нопуррара хеле шумода нишон диҳем, ки мисол, хай, хонаву дар дорем дар Тоҷикистон. Хонаҳои районмон боша, полный ремонти хушрӯя, ҳамаш 100%-ай. Уям дар заминай, этажда нестай, заминиай, ҳавлигиай, ҳамаш ӯ вай шароитош ҳастай. Комментарияҳо беҳад бисёрай, успеть намекунам ҷавоб битиҳам. Ҳамин як вақте бекор мешавам, нимушта ҷавоб метиҳам, дигар бо ҷавоб дода наметавонам. Бахшиш, дӯстони азиз. Баъд дар бораи витамини кӯдак пурсида будем. Ҳозир ина, мисол, духтарчаи ман 7 моҳагида дуромад, ман чакраӣ мечаконам, кӯдакда метиҳам ай ҳамон витамине, ки дар видео нишон дода будам. Видеои пешинаро бинед, нишон додагием, ки чанд қатраи метиҳем. Раҳмат барои дастгириётон. Чӣ хоҳише дошта бошед, дар комментария нависен. Мисол, влоги ҳамихел хонагӣ шава ё ин ки камтар пухтупазомона бисёртар кунем. Фикротонро дар комментария нависен. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Хайр, дӯстони азиз. Эй хуш он кас, ки дар ин радду бадал ҷӯяду ёбад ҳисоби зиндагӣ. Боз торикиву бар ёдам расид чашмҳои меҳрбори модарам. Дурам аз ӯ, то ки бошам дастгир дар нафасҳои пасини модарам. Дурам аз ӯ, то ки бошам дастгир дар нафасҳои пасини модарам. Шаб бахайре, модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайре, модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайре, модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайре, модари ҷон, шаб бахайр.